Тоҷикистон, ман ба ҳар як пораи нонат қаноат мекунам. Рӯи хорҳои аламҳоят иморат мекунам. Ай ватан, ай ҳадияи виҷдони пок, ман ба домони намозият ибодат мекунам. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамватанони бузург. Мо шукрионе дорем, ки ватан дорем. Муддате ки ман бисёр солҳо дар дигар давлатҳо мегаштам, ман бисёр миллатҳое дидам, ки орзу мекунанд, ки ранги мо ватан дошта бошанд. Таърих гувоҳ аст, таърих нишондод ҳаст, ки миллати мо таърихи кӯҳна дорад, таърихи гузашта дорад. Давру замон ба ҳар як пастию баландӣ аз сараш гузарондагӣ аст. Ба мурури давру замон ҳар як мушкилиҳо аз сараш гузарондагӣ ҳаст. Лекин бо аз дарони ин миллат бо шахсони тавоное пайдо шудагӣ ҳастанд, ки ин миллатро сарҷамъ кардагӣ ҳастанд, бо ин миллата обод кардагӣ ҳастанд. Бо дарони ин миллат бузургонш баромадагӣ ҳаст. Чӣ қадар ҳамин мушкилам ки аз сари мо нагузашта бошад, асрҳои аср ҳамин чӣ гувоҳ аст. Ман 22 сол дар дигар давлатҳо дарс додам. Ҳар гоҳ хостам, ки миллати тоҷика муаррифӣ кунам дар байни давлатҳои дигар, лекин ман якта ки будам, кам буд. Ҳар боре ки граница мегузаштам, медидам, ки фарзандҳои тоҷика дар кӯча дошта азоб метиҳанд, қаторшон кардаган, автобус фуроварда, ҳар якташ сумкаш пешаш ба кушодаги, зарфу зирибаш берун, ранги турма ба медарод ку оби дидам мебаромад. Ман гумон мекардам, ки ман гашта миллати тоҷика муаррифӣ карда истодиям. Бале, ман ин кора мекардам. Анаку ман дигар шудам. Ман хулоса ба омадам, ки не, ман лучше миллатама худ ёд метиҳам ва худаш худаша муаррифӣ кунад. Вақте ки якта мана дид давлату, бисёро бовар намекарданд, ки ман тоҷикам. Вақте ки баромад мекунам, мегуфтанд: «Э, ақле не». Анакун вақте ки ҳазорта ман бар ин тоҷика дид, бовар кардан мекард, ки тоҷикҳо шахси тавоно ҳастанд. Дар ҳамин 20-25 соли охир сифати маълумоти олӣ, сифати маълумоти миёнавӣ, сифати фаҳмиши мардуми мо паст ба бурафт. Фақат кори сиёҳ ба мо ҳаракат карда истодем. Барои ҳамақа мо дигар кардана мо дар кор, ин ҳамин вая дигар кардана мо дар кор. Хоб, ман дигар шудам. Ман омадам Тоҷикистон, ба дигар ҷо бизнес мекардам, Тоҷикистон бизнес карда истодам. Ҳамин ҷо омада ҳиссагузорӣ карданам барои халқи мо, барои тафаккури халқи мо дигар шудан. Ман фахр мекунам, ман фахр мекунам, ки тоҷикам. Ҳозирам гражданство ман тоҷика, медонед? Ман шаҳрванд Тоҷикистонам. Мана медонед, конечно, шумо медонед, мана чандин боро мана пешниҳод карданд, ки шаҳрванди Америка шавам. Ман шаҳри Америка бошам, 153, 156 давлат дунё бевиза мегардам. Ана шаҳрванди Канада шав, шаҳрванди Россия шав, ким ҷо бовар мекунем, ман азоб мекашам. Баъзе ҳамин коғазҳома кардам, ба документҳома кардам, ба юридически азобҳо мекашам, моҳош қатъи азоб мекашам, пули лишний расход мекунам барои компанияҳома кардам. Не ки агар ман гражданин ҳамон давлатҳо бошам ё ки ман ба осон ай. Не ки ман фахр мекунам, ки ман тоҷикам. Бовар кунед, анамин ҳамин меҳре, ки ман дорам дар ҳамин ватанам, дар миллатам, намемонад мана дигар гражданин шавам. Хо бовар кунед, хо не, меҳри ватану меҳри миллата пул қатъи харидана фурӯхтан намешавад.